ма тоҷик. салом дӯстони азиз, ҳамун лайка байнами бодирин қатӣ бизанен, савз шава. Ман хеле харсанд мешавам. Чӣ хеле ки ине бародаро ба бана заданд. Мебинем. Дӯстони азиз, шумо ҳамин лайка ба ягон помидор қатӣ бизанен. Бахшиш братан, помидор наёфтему. Ба банан задем шо, ина банан. Ина братан гап да замин намуна. Ба банан ина лайк мондем та. Ина банан. Помидор набуд бахшиш. 100% да пешравӣ акта. Хай ҳинем хеле да. Дӯстони азиз, дар видеои гузаштаи мо ку дар таги комментарияш ку чӣ навишта боша? Ку мехонем ку барои ма чӣ навишта боша? Рафтем. Як кас нависта ки братан натури ҳайвонӣ, гап надорум. Сарт ранги думра шери нари. Дидӣ? Мухлисот чӣ хеле бисёра. Як кас нависта ки ака ҳамин дар бораи блогеро як сухан кун. Ака дар бораи блогеро ма ҳамин қаша хай гуфтанем ки блогеро хай видеои соз кунем, видеои нағз, ҳама да маъқул шава. Ӯ як коре мекардем, ӯ корро хай бас кунем, видеои нағз кунем. Тамом, ҳамин қаша сухан. Як кас дига нависта ки салом ака, худат бой бесправил мағш мекунӣ. Ранги боисои дар бораи машқотам ягон маълумот медодӣ. Мо мухлисои ашадӣ шумо. Як кас савол чӣ карда ки дар комментария дар бораи мега ранги мега ана боисо мега метои мега дар бораи машқотам мега якамта маълумот медодӣ мега ана дар бораи машқом мисол гап рости гап ҳозир ҳамин таном чӣ хел бигем пресса гардоном качок мисол гап ҳозир хеле хай бақувватем ҳам як оҳанг қати ҳамин ҷамда гуфтум бизан зад оҳанг хай каҷала шид барои ҳамон қадар ҳамин қа маълумот дода хай метавонем ки хеле хай бачаи спортивнем машқем хеле бақувват. Агар ягон кас ранги ман машқӣ боша ҳатман дар канали ман подписатсия кунед. Ҳатман дар инстаграми ман подписатсия кунед. Исмати Ислом. Хай ҳирем хеле гапо. Як кас дига нависта ки зиндагит хеле вазбинай. Ай ситорат маълумай. Я бало кун, подписчикота зиёд кун охи. Як кас дар комментария чӣ карда ки мега ки зиндагит хеле вазбин аст. Ай ситорат маълумай ки мега зиндагит мега вазбин аст. Не, зиндаги ма вазбин нестай. Ана зиндаги ма хеле хай нормале. Ма ай зиндагии худам хай розиам. Ана ма ака бигем ки хай мошинои лекс дорему инами ҳамин худам 7 охрана дорам. Мисол дига ма куҷо мерам магазин ё ки ягон ҷо мехоҳам ки тамошо мерам охранаом хай даҳандаро мекушам. Чӣ хеле охи ҳамин ништак да ҳамин мисол дига ягон кас медава мега автограф мегате як хелеш автограф мераса як хелеш не охранаи ма охи ҷидош мекуна охи мега автограф чӣ хеле охи ҳамин хел магазин мебурам ки одамо бисёр автограф те мега ҳамин хел чӣ хеле охи мухлисо хеле бисёр хеле. Як кас дига нависта ки агар ашкен биёя бига биё ужин кунем мера ё не дар дига видео интизорум агар дар дига видео нахондиш дулам бизанад кадоме агар қати ма во мехӯра вохӯрдани ма $2,500 хеле. Як кас дига нависта ки паҳат гуфти инстаграм надорум 2 моҳ пеш кушода будаӣ аку рекламаш кардисти гапи дурӯғ назан мега ма инстаграм реклам кардам. Инстаграми ма Исмати Исломай. Ана ма 2 моҳ пеш не мисол 6 моҳ пеша ё ки 7 моҳ пеша ҳамин хеле 2019 буд 2019 якум сурате ки ма парфтагим 12 сентябр 2019 12 сентябр 2019 агар кадоми подписатсия накардаги ҳатман бидорен дар инстаграми ма охирон суратша бинен 12 сентябр 2019 ҳатман бидорен подписатсия кунед. ва чӣ хеле ки бародар гуфт ки мега 2 моҳ пеш кушодаги будем мега
думоне ира чанд қа пеш кушодагӣ будам, неки нафурид бо удалиш кардам. Удалиш кардам, ай ҳами бехиш ана вақте ки мисол ин Instagram дар кор шид ку, ҳами Instagram дар кор шид, ҳамун номеро ма задам. Чӣ хеле ки ҳамун Instagram чӣ хеле бад анахи бохар пайдо шуда. Ман хеле харсанд шудам, хеле. Як аз навистае ки ту ягон либоси дигар надорӣ, сару думра борӣ. Ака ин мега ки ту ягон либоси дигар мега надорӣ, мега сарат ранги думба ворӣ. Думба не, думра ворӣ мега. Ака хай либос дорем мо бисёр ами қопча қати бисёр аю. Хай у либосро ай чердак фурӯхордан дар кор, вара шапондан дар кор, шуштан дар кор 10 бор. Бол вара қина азо вара меш то мешӯи то чӣ мекунӣ хеле қина. Хай бия боша и хеле хай мекунем. Бия хай ҳама каса $100 $200 мефирем дар картаи ман ягон формаи фасон мекунам баҳри шумо мухлисо. $200 $300 партем баса. Ҳама каса партем ина чанд сум меша хеле пул. Соҳиби ҳама чӣ мешам ина. Марҳамат. Як аз навистае ки брат, нос мекашӣ? Ака ин мега ки брат, нос мекашӣ мега. Ман ба шумо як советом метам ки ҳеҷ маҳал нос накашен, сигарет накашен. Ба саломатии инсон чӣ дорад, зарар дорад. Мисол гап дар дил, ана мисол гап дар миён, дар гардан, мисол гап ҳамин короче дар саломатӣ зарар дорад, дастҳо дард мекунад. Мисол гап нос, мисол гап 2 рӯз 3 рӯз мекашӣ, чӣ хеле охе ана бези байда барои ҳамон қадар накашен. Ай ман як насиҳат, нос, сигарет ҳеҷ маҳал накашен. Ку ягон кас нос мекашад, сигарет мекашад, ҳатман дар комментария ман бинависен. Ман ҳатман мехонам, неки илтимос нос накашен. Илтимос мекунам аз шумо ки нос, сигарет накашен. Кадоми мухлиси ман нос намекаша? Агар кадоми мухлиси ашадии ман боша, нос, сигарет намекаша. Ҳеҷ маҳал накашен. Як аз навистае ки бача то синфи чанда хондагӣ? Ман рости гап то ҳамин яга гуфтам мехонам ки нашид. Баъди ҳамун зиндагӣ вазбин шид. Барои ҳамон қадар то яга гуфтам мехонам нашид. Хай. Як аз дигар навистае ки беақл, бесавод, хондан наметавонӣ, ягон каса қатъи бигӣ бихона. Ака рости гап ягон каса биёрам охи ноохири зиёдӣ, мисоли гап иҷа бигира бихона. Ака ҳамун урусиро мегада, ака урусиро як бор иқра хондам нашид. Ака мега ягон каса бугу биё айтанат мега урусиро бихона. Хай ака ноохири зиёдӣ чидан кунам, мисоли гап ман хадам ҳозир ба як ҳила зиндагӣ дорам. Хай то чанд ҳаракат мекунем мехонем да. Хай мухлисо бо дар комментария бо чӣ мекунанд. Хай дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид.